салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадем ба канали мо. Касоне ки нав пайваст шуден, шуморам хуш омаден. Касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед. Як подписатсия кунӣ шумо дили моро хело шод мегардонад. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. имрӯза влог монда мо тайёр мекунем торт. Ма торт заказ гирифтам. ами маҳсулота ҳамо одаме ки торт заказ кард худаш овардагиай. Ман мегум худтон биёрен. торти рақами 17 мо тайёр мекунем барои рӯзи мавлуди духтараш. хулоса бо мо бимонед дӯстони азиз. анаи сметана из гӯшонкаҳо барои ваяй кремаш, анами тухму шакар об барои кремаш, барои бисквиташ. Барои мо бисёр чиз даркор нест, анами қачиз даркора. Ягон чизи зиёдӣ мо намеандозем. хулоса бо мо бимонед, ҳамаашро худатон мебинед. дар инҷо 20 дона тухм буд, 5 донаша гирифтам. ма 4 таи коржик мепазам. 5 донашам хе зардиша ай сафедиш ҷудо кардам. баъдан ҳози ҳамаша мебинед дар давоми видео. 5 сафедиро мезанем, қатъи 5 қушуқ шакар, баъдан зардиро омехта мекунем. дар охир 5 қушуқ орду ва ними анами разрихиси 5 граммша меандозем.
коржикома тайёр кардам. Бине чӣ хеле лоймаки хушрӯ омада. Да ҳамаша да вай кардам. Мултиварка да режими випечка 50 минута анамиё тайёр шуд. Ҳар якташа 50 минутӣ тайёр кардам. Анаи вая тайёр кардам. Барои тайёр кардани ҳамин рақам поднос тайёр кардам. Фольга кашидам. Крем 4 та сметана 3 та сгушени молоко андохтам. Ҳамихе обични ложкакати перемешат кардам. Ҳамаша якҷоя кардам. Анако ҳозир рақама мебарем. Рақами 17 гуфтагие ки ба чормағз кунам. Да крем да мобайнош чормағз андозам. ҳозир ман чормағзма камтарак бирён мекунам, чтоб ба маззатарак шавад. Бирён кадистам, резашон мекунам, тайёр мекунем торта. дӯстони азиз, анамихе ман вай кардам, бридам. Азбаски мултиварка ки майда буд, ҳамихе мобайн кусок омад. Ба фикри ман да таи крем уқа маълум намешавад. ваймон чормағз ман анамихе бирён кардам, ҳамихе реза кардам. занаке ки тоза кас кард гуфт ки ҳамихе вай кун, калон калон дар курай, калон калон реза кун. Анака крем мекунем якҷоя. Инҷа ман ҳамаи бридагиам ёша да мобайн бо як қабати дигар вай мекунам, шуна баландтарак мекунам торта. анамихе дӯстони азиз, агар тонистам натонистам шумо баҳо метиҳен. и паракош ҳозир рақами 7 тоғри мекунам.
دوستانی عزیز انا میخه وای کردم تیار کردم باقی مانده که ای همی برآمدگی بود همش ای همی کجایش که بریدگی بودم هوایوش ما وای کردم بیرون کردم کمتر کتی چورماز باقی مانده چورماز همیخه آرومیتیم خواستم بیلکوی کریم کنم گل مانم وای زنک روزی نشید گفت ما نغز نمیبینیم همی بیلکوی کریمه خیلی که همیخه وای گفتن همیخه کردم خیلی به حد خوش رو آمد به فکری من در شما چخیل نویسنده کامنتاریا که چخیل کردم تونستم نتونستم رقم یک بسیار کردگیم رقم 7 یکم بار کردم ترسیده لرزیده همیقه کردم به حد بوش аромат не бурмадисе бу чормағз қати ҳамивай бирён кардагим хулосам хе крошка кардам да вай задам ҳами блендеримда ана мехе дӯстони азиз ак дар бораи ки бигем рақам ҳами хелиё ҳамиқа метавонам лекин таъми ҳами торт беҳад ба маззаи мулоими хушрӯ мебиёяд маҳқулай шуна ҳами ваёнда ҳамсояҳомда иншоаллоҳ оста оста ҳамаша ёд мегирем ба дастгирии шумо албатта шумо ки дастгирӣ кунен ҳавасои мо пайдо шудан мегирад дар оянда бо чизои нағз мепазем ана мехе кардам чӣ хелади шумо дӯстони азиз баҳотиен ҳамихе омад ба фикрам ки созай ҳамаатон дар раҳмат барои дастгиритон барои суханои нағзтон хулоса дар паноҳи худо бошед то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад